Бахтиёр додарам, Бахтиёр, Худо баракатш буда, ҳами видеои моро ба кала мегира, навор мекуна. Худо аида зиёдш куна. Хай, гуфти гапо, зурмон омада ба ҳами одамои блогерчи, чӣ мегем, блогерчи, ҳами Таҷи Муслим, Хайри Муҳоҷир, ҳамаш дабро омадам, ягонташ ба гардан нагирифт. Мекунем, меган, ҳеҷ нест. Хайри Муҳоҷир ядбор мекунем, мекунем, вақт надорам, каналам буд, маҳкам шуда тавта. Ба Худо баракат бутам додарам Бахтиёр Теҷира, ки як бор гуфтамаш, хай, медона, фарзанди мара дидагия чанд боро. Хай, гуфти гапо, дар Ютуб дидаиш, дар видео дилаш сӯхта. Хай, ватан шад, нахо одами ватан шад, партоя накуна, иншолло. Ба ами Худо, Худо да ҳаққи ҳаматон дуо мекунам. Ғарибо намефурам, ами ғариборо ғам бутам. Ғарибо чун ҳила кор кардесан, барои вазминӣ чияшон рафтан. Охиамам як одаме боша, ки мақсад як дастгирӣ мекунад, баои ҳаҷ, ҳаҷ қабул мегардад.